равшан ёрмуҳаммад, нависандаи шинохтаи тоҷикистон ва падари бузургмериёр, вакили боздоштшудаи тоҷик Азем Умали Раҳмон раис ҷумҳури кишвар хоҳиш кардааст кофтукови бӯстонсарояшро аз сӯи кормандони пулисро баррасӣ намояд. Дар ин бора Озодагон хабар медиҳад. Оқои ёрмуҳаммад дар аризаи унвони раис ҷумҳур навиштааст: рӯзи 2 октябр 7 корманди вазорати корҳои дохилӣ ба бӯстонсарои ӯ омадаву бидуни пешниҳоди ҳуҷҷати лозимӣ онро кофтукоб ва шаҳодатномаи техникиро бо худ бурданд. Вай навиштааст: кормандони пулис гуфтанд парвандаи ҷиноятии фарзандаш бузургмерро баррасӣ мекунанд. Онҳо ҳамаи ҳуҷраҳои бӯстонсароро кофтанд, ягон асноди марбут ба ёрубузургмерро наёфтанд. Дар охир ҳуҷҷати бӯстонсароро бо худ бурданд. Дар аризаи ин нависандаи тоҷик, ки нухсаи он ба додситони кул ҳам фиристода шудааст, омадааст: бӯстонсароро ӯ соли 1987 харида буд. равшани ёрмуҳаммад ба бӯстонсарояш бе иҷозати мақомоти болоӣ даромада ва ҳуҷҷати онро бо худ бурдани кормандони вазорати корҳои дохилиро ҳуқуқвайронкунӣ ва ба худаш таҳқир шуморида афзудааст. аз шумо хоҳишмандам, ки ба ин масъалаҳо таваҷҷӯҳ намоед, боз ба ҷои тоқӣ сар набаранд, воқеаҳои нангини соли 1937 такрор нашавад.